ҷоми Испания. Реал 2-0. Барселона победит. Шот 3-3. қувваҳо баробар аст дар финал. Реал ба пеш. Мардум салом. Имрӯз мо ба кӯчаҳо баромадаем то бифаҳмем ки дар финали ҷоми Испания Реал галаба мекунад ё Барселона. Рафтем. Судя сейчас, какое у них нападение, я считаю, что Реал Мадрид победит. По моему мнению, выиграет Реал 2-0, 2-1, либо 2-0. Ну, преимущество 2 мяча будет. طی 5 بازی اخیر با فاوریت اساسی گرچند که ریال باشد بازیگرای مکتب در فرین پیش از اون گذشته بود 5 بر 2 غالبیت به دست آوردند. در بازی من بعد نیز بارسلونا فاوریت اساسی به فکر من میباشد. Барселона победит. Реал пока слабо что-то. Слабо играет. Даже 2-3 игра уже слабо. Травм у них много. Барса выиграет. Счет 3-1 будет. Барса. В пользу Барса. дар ин бозӣ ба фикри ман шот 3-3 нича мешавад ва дар охир Реал Мадрид ғалаба мекунад. аз рӯи натиҷаи бозиҳои байнихудие ки ин мавсим мо дидем, албатта Барселона тавонист дар ҳар ду бозӣ беҳтар бошад дар қиёс бо Реал Мадрид. аммо фаромӯш намекунем ки бозӣ дар пеш истода финал аст ва бозие аст ки мумкин дар корномаи бисёр тӯлонӣ ва муваффақонаи Анчелоти нуқтаи охир гардад. аз ин рӯ мураббии италиёвӣ кӯшиш мекунад то ҳамроҳи шогирдонаш бо сари баланд мавсимро ҷамъбаст кунанд. дар мусобиқаҳои дигар мо дидем ки Реал Мадрид он қадар комёб нашуд, вале фикр намекунам ки ҳоло дар бораи бартарии кадоме яке аз ин дастаҳо гуфтан мумкин. қувваҳо баробар аст дар финал. мо мухлисои Реал 100% боварӣ дорем ки Реал ин кубока ба даст меорад. Реал ба пеш. حساب به حساب بارسلونا به حساب 4 بر 2. мо якчанд фикрҳои мухлисони футболро пурсидем, бахусус мухлисони Реал ва Барселонаро. шумо чӣ фикр доред? ҳатман дар поёни ин видео назари худро бинависед. то дидорҳои навбатӣ сарбаланд бошед.